ассалому алайкум дӯстон ва подписчикони азиз, хушомадед ҳама каса ба канали мо. Дар видеои имрӯза ҳаёти ҳақиқии ошпаз ва блогери номдори туркро ки дар ҷаҳон бисёр машҳур гаштааст пешкаши шумо мегардонам. Инчунин як хабари муҳиме ки тамоми мухлисон ва ҳаводорони Буракро нигарон кардаандро дар давоми навор мегӯям. Бурак Оздемир 24 марти соли 1994 дар Туркия ба дунё омадааст. Ба гуфти худаш Бурак дар хурдӣ умуман дар бораи ошпаз шудан фикр намекард. Мухлиси футбол буду орзуи футболбози машҳур шуданро дошт. Дар синни 13-солагӣ аз сабаби вазъи вазнини молиявии оила маҷбур шуд ки ба кор барояд. волидайни ӯ тарабхонае доштанд ки Бурак барои харҷи иловагӣ дар он ҷо ба кор даромад. Дар синни 16-солагӣ Буракро барои кушодани филиали тарабхонаи оилавӣ ба Истанбул фиристонданд. Бурак воқеан тамоми вақти холии худро дар тарабхона мегузаронду аз таҳти дил кор карда дар ҳақиқатан муваффақ мешавад. баъдан ӯ ба пухтани хӯрокҳои аҷоиб ва наворбардорӣ шурӯъ мекунад. шӯҳрати ошпазе ки кабобҳои 1 метра дарозро пухта, бургерҳояш ба монанди торт буданд дар саросари кишвар ва сипас аз он берун маъруфият пайдо мекунад. ҳоло бошад Бурак дар ҳама шабакаҳои интернетӣ фаъол мебошад ва бо видеоҳои ҷолиби хӯрокпазиаш ҳамаро ба ҳайрат мемонад. дар Инстаграм дорои зиёда аз 34 миллион обуначӣ, дар ТикТок зиёда аз 58 миллион обуначӣ мебошад. дар тӯли як сол ин ошпази ҷавон тавонист ки бисёр машҳур шавад ва ҳоло бошад соҳиби якчанд тарабхона дар Истанбул, Дубай ва дигар давлатҳо мебошад. инчунин чанд моҳ қабл низ дар Тоҷикистон тарабхонаи Бурак кушода шуд. худи ошпаз дар кушодашавии тарабхона иштирок карда чанд муддат барои мизоҷони тоҷикаш хӯрок пухта бисёр намоишҳои аҷоибро пешкаш кард. ҳоло бошад президенти Туркия Ҳабиб Нурмагомедов, Роналдо ва дигар ситораҳои машҳур ба тарабхонаи Бурак ташриф меоваранд, ки минбаъд ба рушди тиҷоратӣ мусоидат мекунад. даромади Бурак дар як сол ба миллионҳо доллар афзоиш ёфтааст. худаш мегӯяд ки қисми зиёди пул боз барои рушди тиҷорат сармоягузорӣ мешавад. дар ҳаёти ошпаз хайр кардан ба шахсони муҳтоҷ мақоми махсусро ишғол мекунад. Бурак Оздемир бо дастаи худ аз хонаи пиронсолон, маъюбон, беморхонаҳо ва ятимхонаҳо дидан карда, дар он ҷо намоишҳои воқеӣ ва дарсҳои маҳорат бо таомҳои болаззат ва албатта тӯҳфаҳо ташкил мекунанд. бояд гуфт ки ошпази хандонро на ҳама дӯст медоранд. бархе аз он боваранд ки дар паси табассуми ӯ худнамоӣ пинҳон аст. бале дунё чунин аст, ту чӣ коре карди накардӣ ҳамеша ба ҳама писанд омада наметавонӣ. одаме пайдо мешавад ки ҳамон кори ту ба ӯ маҳқул намешавад. шумо ба фаъолияти Бурак чӣ назар доред? оё шумо ин ошпазро дӯст медоред ва мехоҳед ки ба тарабхонаи ӯ ташриф оваред ё аллакай ташриф овардаед? пас дар комментария нависед. хуб дӯстони азиз, мегузарем ба хабари имрӯзаамон ки ҳамаи мухлисони Буракро дар ҷаҳон нигарон кардааст. чанд рӯз мешавад ки дар шабакаҳои интернетӣ сухан дар бораи сарнавишти ошпази турк Бурак Оздемир меравад ки ӯ қаблан аксу наворҳои видеои дар бемористонашро дар саҳифаи инстаграмаш нашр карда буд. ҳозир бошад баҳси шадиде меравад. ин хабар ҳама мухлисон ва ҳаводорони Буракро дар ҷаҳон бисёр нигарон кардааст. худи ошпаз бошад дар саҳифаи инстаграмаш пурра маълумот додагӣ нест ки барои чӣ дар беморхона аст, ба кадом беморӣ гирифтор шудааст, пурра маълумот додагӣ нест. вале баъзе аз мухлисонаш мегӯянд ки ӯ ба саратони мағзи сар гирифтор шудааст.
баъд аз ин ҳама хабарҳо бурак дар саҳифаи инстаграмаш боз гуфтааст, ки ба ҳар хел хабарҳо бовар накунед, ман сиҳату саломат ҳастам. мухлисони бурак аз Тоҷикистон ва тамоми ҷаҳон ба ӯ шифои комилро таманно кардаанд ва мо низ барои бураки ҷавон тани сиҳатро таманно мекунем. дуо мекунем, ки худованд ҳарчи зудтар шифои комилро насиб гардонад. ба ҳаматон саломатӣ ва умри дарозро хоҳонем. Ташаккур, ки то охири навор бо мо будед.